улиткаро мебина, аям дар амуҷа нишош маргат кардааст, хеле ҳамун кир мекунад. Меояд ира мехӯра, баъд и кирм дар дуруни ҳамун парранда ғизо меёва, калон мешава. Ну нахер. Отец. Ва бародаро, ҳозир ин видеое ки дидестен, намедонам ин чӣ гуна моҳияй вабше. Бародаро, ҳамада салом алейкум. Баъзе вақтҳо ман видеоҳое мекунам дар канал ки дар комментария бисёр спор мешавад дар бораи оне ки ҳама хел корҳое ки дар ҳамин видео рух дод, оё ин ки рост буд ё ин ки не. Баъзеҳо мегӯянд рост буд, баъзеҳо мегӯянд не, баъзеҳо мегӯянд монтаж буд. Боз ман дар инҷа бисёр диққати ҷиддӣ наметавонам дар оне ки ин роста ё ин ки дурӯғ, фақат главни ҳамияе ки видео интереснее. Шумо не ки всё равно метавонед дар комментария бинависед ки ба фикри шумо корҳое ки дар ҳамин видео мебинед рост буданд ё ин ки дурӯғ. Ва бародаро, медонам одамое ҳастанд ки дар ҷангоҳару бозингаро сум кор мекунанд. Шумо хубтараш ин кора ба ссилкаи дар комментария закрепичида бикунед, барое ки ҳам шумо бурд кунед, ҳам канал дастгирӣ шавад. Якум видео бародаро, и аттраксионай. Ба нигоҳи аввал нормали аттраксион, не ки вақте ки мебинем и чӣ гуна тов мехӯра. Ман намедонам ки одамое ки дар оҷа иштагиянд хичона чӣ хел ҳис кардаисам. Бародаро, шумо тамошо кунед ки вақте ки боло мерава, баъд ҳамун оҳанаш бо ҳуй мешавад, дарозтар шидан мегирад. Агар камтар расчоти ҳамун нотуғри биёяд, масалан ҳамун оҳан боло да не, поёнтар да ҳуй шавад, шумо тамошо кунед ки ҳамун дар замин мезанад. Яхе расчот гирифтагие ки боло мерава, баъд оҳанаш ҳуй мешавад, ҷое ки одамои иштагиянд дроз мешава, уже ба қариби замин омадан уже ҷамъ мешавад. Камтар агар расчот нитто шавад, мезани тарбузи пухтагӣ. Шумо бародаро, дар комментария бинависед ки ҳама хел аттраксион да мешиштед ё ин ки не. Нет. Шумо я бор скоростиро тамошо кунед бародаро. Ҳозир ҳамин скорости ки мо дидем, скорости оддия, суръати оддия мой. И чӣ гуна ҳуй мешавад, чӣ гуна тов мехӯрад. Ман намедонам ки ин қадар суръат да одам кушада бояд чӣ хел ҳис мекарда бошад. ай видео боша бародаро, мост ба ягон ҷо. Намедонам бародаро, ин ҷое ки дар ҳамин рости мост меояд портал ба параллелни вселенния ё ин ки чӣ, ман намедонам. чӣ хеле ки шумо дидестем бародаро дар видео, мошино, мотоцикл ҳамаи чӣ меоянд, поворот мегарданд, вроди мераванд якҷо, не ки ҳеҷ ҷо намераванд, просто ҷо мераванд, ман намедонам. Здорово, я ничего не понял. Ана видео бародаро, бисёр дар интернет як шумиха хезондагӣ буд, гӯё ки и дар як хирамаи ҳамин хел ба ёрдами ягон сила ҳамин санг, ҳамин ситм муаллақ дар осмон истодагӣ, зданира қаблигия дар таш платока мегардонанд. Не ки дар асл бародаро хеле нест, дар асл платока мегзаронанд ба таи ҳамун одаме ки пеш рафтагия медонад ки як қисми ҳамун ситм қапидагия, ӯ қисмиша камера намекунад. бародаро, шумо дар комментария бинависед ки ҳамин хел ҳолат дар шумо шидагие ки шумо пеша ягон кори хатарнок рух додан, шумо ягон чи ҳис мекунед, ҳамун кор дар шумо сабаб мешавад ки ҳамун ҳолати хатарнок бо шумо рух намета. Яъне ки бародаро, дар ин видеоҳози мо мебинем одам истодагие чанд дақиқа ҳам хеле меиста, ягон намеҷунбад. Дар камера наблюдени ҳамун одама сабт кардагие умуман намеҷунбад. Ва дар камера дида мешавад ки як одам мегзара, просто незашто дар сари китифи ҳамун якта мезанаву мерава. Вақте ки одаме ки дар сари китифиш якта задагие мехоҳад ки бигардам нигоҳ кунам ки мара ки зад, ҳамин ченда грузовик меояд, айтанаи грузовик як оҳан ҳуй мехӯра, қариб заданиш мешавад. Агар ҳамин одам намеомад, намезадаш дар сари китифиш, и намегашт, ӯ оҳане ки ай грузовик ӯй хурд, и одама мезад, мумкин буд ки мекушташ. Не ки бародаро, агар бигем ки ягон ангелхранитер набоша, ягон чи дига набоша, просто як одами оддӣ боша, тай одами оддӣ дар сари китифиш заду чӣ ба ки бирафт, ҳичи нагуфт, дига наистод. Ва и боз чӣ хел савпадени метавонад боша ки ин мена дар ҳамун вақти зад рафт ки айраҳ грузовик омадиста буд, ё ин ки грузовика диди хост ки ира хабар кунад. Не, агар грузовика медид қати оҳани ҳуйиш мехост ира хабар кунад, мумкин телаш мекард, мумкин файротш мекард, барое ки просто задан гарантия намета ки ту ура халос мекунӣ, мумкин баъди задани ту ӯ дер то бихӯрад, грузовик бизанаш. обшин бародаро, ман намедонам чӣ гап пайда иҷа. Шумо фикрҳои худтона дар комментария бинависед ки чӣ воқеа рух дод дар асл дар ҳамин ҷа, ин одам кӣ буд. Самолёт ба таи фукут бигзарашт. бале бародаро, хеле ҳолат кам рух метавад. Ман бовар дорам ки дар ягон подписчик ки ман хеле кор шидагӣ нест ки мошин қати рафтаиста боша ва самолёт не пешаш қати нем хеле бигзара ки як қанаташ замин дашакида. хайрат интерес бинависен ки дашидагӣ, ман ки бовар надорам ки шидагӣ боша, барое ки хеле ҳолат слишком кам рух метавад.
не ки дар ин видео шумо мебинед ки шафиё рафтааст ва самолёт ба пешаш мегзара. Агар ягон соният разница дар вақт мешид ё ин ки самолёт агар камтарак ягон миллисония дертар меомад ё ин ки мошин тезтар мерафт ё иш дар иш бармехӯрданд. ва шумо тасаввур кунед одамеро ки дар ҳамаи мошин зарулиён буд чӣ хел ҳис кард. Одам чанд чилик дора бародаро? Хайр дидагием ки мисол 5 ҳаста бо одамое ки 6 доран ягон таҳиҷа зиёдтӣ мебурояд. Одам аз савол пурсид ки чӣ хел метавонад ки одам дар дасташ 8 ангушт дошта бошад? Баъзеҳо мегӯянд ки 2 ангушти дигараш намерасад. Не бародар, ҳамаи 8 ангушт дар як дастае. Да-да, не удивляйтесь. Ва ин мисли ягон ангушти зиёдтӣ воре нестае, гӯшти зиёдтӣ айбари чилик. Не, 8 чилики нормални кор мекардагие. ин хел одам пианинисти зур мешавад. Бо беғарз ай пианинист бо да чӣ коро метавонад ки хел метавони ки хел одама истифода бари бародаро. Шумо дар комментария бинависед. Агар ҳамин хел одам мебуд чӣ корш мефармондед шумо? Ки зур иҷро кунад? ин видео бародаро улитка. Мумкин шумо ҳам хел улиткаро дидагӣ бошед. Ну то есть улиткаро дидагӣ не именно ранги иша не. Ин видеоро дар интернет как ҳамчун волшебная улитка мегӯянд. Не ки дар асл бародаро ман фикр мекунам ки ӯ аслиша намедонанд. Агар дар як видеои ман тамошо кардагӣ бошед, ман дар бораи ҳамин хел улитка гап задам ки дараҷа чие? Дараҷа як намуд паразитае меяд дар ҳамин улитка тухм мегузорад. Ва тухми ҳамун яъне ки ҳам паразит тухмаш сам по себе намебурояд. Ӯ меояд тухмша дар ин улитка мегузорад. Дар улитка дар бадани улитка тухм меравад, через ҳамун нишош ҳамҷа мебурояд ва маргат кардан мегирад. Як паррандае ки ҳамун хел кирморо мехӯрад, улиткаро мебинад, аям дар ҳамунҷа нишош маргат кардааст, хеле ҳамун кирм мекунад. Меояд ира мехӯрад, баъд ин кирм дар дуруни ҳамун парранда ғизо меёбад, калон мешавад. Ну нахер. Отец. Ва бародаро, ҳозир ин видеое ки дидестен, намедонам ин чӣ гуна моҳияе вабше. Ман фикр мекунам ки ин мисли ягон скулптура вория аст, ҳайкало аст, дар чизо месозанд. Фикр мекунам ҳам хеле дандони чиза мондагияну ча ранги моҳӣ кардагиян. Қатъият дар интернет нависондагие ки ин моҳие, моҳии мурда ёфтагиян. Ман шуморо намедонам, ман бовар намекунам. Шумо фикротна дар комментария бинависед ки ба фикри шумо чие? Моҳия ё ки худчон сохтагиян ира? ҳавози наворе ки дидестем бародаро, ба фикри шумо ин чие? Одаме ки ира ба навор гирифтагие худаш аниқ гуфтан наметавонад ки ин чие? Агар ира мор бугем, ин слишком барои мор калон ай. Ба фикри шумо анаконда ё ин ки ягон чиз дигар барое ки пуштшам агар нигоҳ кунем ба мор, ин чӣ хели мор ай пушташ ки хели ранги раҳои чиқропасти, раҳои кандагивория. Шумо бародаро фикрҳои худтонро дар комментария бинависед. Ба фикри шумо чие? Барои пушташ хел ҷуҷалия ягон крокодили қатъи мор чалишидагия ё ин ки ягон мори чиркина пушташда чӣ гапае? ин скелети оддӣ метова агар ки размерша нигоҳ накунем. Яъне ки скелет хеле скелети майдаака. Одами ба ин размер майда вуҷуд надорад ку ё ин ки ҳаст, мо намедонем. Шумо чӣ фикр дорем бародаро? Бародаро, шумо дар комментария бинависед ки медонистед ки морое ҳастае ки метавонанд парвоз кунанд. Не бародаро, қанат надоранд, метавонанд парвоз кунанд. Ҳаст ҳамин намуд море ки ая дарахт ба я дарахт дига свободно мепара, ҳатто расстояние ки ӯ мепара як хел санҷобо парда наметавонад. Ин видео бародаро дар интернет гаштааст ва одамо мегӯянд ки мо намедонем ки ин кияй, дар куҷоай ва то ки бирем ай пеш аю интервю бигирем ки чӣ хел қатъи сагаш зиндагӣ мекунад. Аки ман намедонам ки чӣ хел одам наметавонад бифаҳмад ки ин монтаже, просто монтаже. Чӣ дурӯғ мегем? Бародаро, дар ҳаминҷа видео ба поён расид. Агар шумо бихоҳед ҳам хеле видеоҳои интереснаро ай ҳар ҷо фикротна дар комментария бинависед, видеоро ба дӯстотон тақсим кунед. Хайр, то видеоҳои дигара кай салом паём расондагӣ буд, приколо қатъи бестен тамошо кунед. برادران عزیز به شما داروی گیاهی رو توصیه می‌دهم اپیدمی پستا برای به قوت کردن مردانگی برای شخصانی که کودک دار نمیشن فوی اسپرم رو زنده کردن، همچنین برای شخصانی که در وقت همخوابه شدن به حرکت میباشند و همچنین برای ورزشکاران توصیه داده می شود. یکی از داروهای گیاهی دیگر اینفرینگ میباشد برای مردهایی که زنهای خود را راضی نمیکنند در وقت همخوابه شدن تیز کارشان را تمام میکنند. شما میتوانید همخوابه شدنتان را تا 45 دقیقه دراز بکنید. سمیوان برای وزن گرفتن و شخصانی که به ورزش مشغولند به نهایت پیشنهاد خوب میباشد. خلبه برای خنک زدگی، سنگ گرده، پروستات، پیشابدان، همچنین حدیث پیامبر است که به 100 درد دوا میباشد. برادران عزیز، اگر شما خواهید که از این داروی گیاهی دسترس کنید با رقمی که در روی اکران میبینید زنگ زنید.
наҷибулло м ассалому алайкум. Алайкум салом. Як скелет дар раҳ рафтестае ки яке ай пеш як скелет дига мебуроя мега та кадом асри и скелет мега ма ай асри 15 баъд мега хе боша ма ай асри 16 хай дар роҳ рафтестан ки ай пешон як скелет дига мебуроя баъд мепурсанд та асри чанди мега давшин ман студентам. салому алайкум салом. Дани афани пеш афани мебиёям мега да Африка шавҳару заношона мефурӯхтиянд. Морам да Африка мебудем мара мефурӯхтӣ? Афани мега ма тра намефурӯхтам, тра падарка мекардам. Амакаса тиҷӣ. Салому алайкум браҷон. Алайкум салом. Короче афани дара рафтесае ки яке мебинад дар упараи раҳ ду духтара ва пешона мерава мега духтаракои хушрӯ марожнида чӣ хелен? Ба духтаро меган майлаш мехӯрем. Ба афани мега хайба бирем бихарем бихӯрем. Шодовар Нуриддинов. Се бача дар роҳ рафтестанд рус, американс ва тоҷик. Меган биё шинос мешем. Рус мега Иванов Иван, Москвич. Америкоӣ мега Микола Тиченко, Запорожец. Тоҷик камтар фикр мекунад ва мега Маҳмад Саид, Газ 53. Хушанг Зайналов. Исм Шариф Душанбе мера, баъд 2 рӯз мегарда, ба обратно қишлоқ меяд, баъд ҷуровош мепурсанаш қишлоқ хуба ё Душанбе. Ба Исм Шариф мега қишлоқ зур аю не ки ҳами қишлоқ дар Душанбе мешид бо зури бад мешид. Марс. Я рӯз хонаи гадо мея нигоҳ мекунам Динамо. Гуфтам эй бача чо кардӣ Динамо? Фоксо бас кардӣ, талбандагиро сар кардӣ. Гуфт ай вақте Исм Шарифов сири мара фош кард, дига мара тамошо намекунад. Умар Асроров. Афанди навзанай кличкаш Харая. Ба ҷурош Хар гуфта файрод мекунад, арӯз мега бира масҷида ном кӯ, ном таълиш кӯ. Мерава номша алиш мекунад, миёя занша мега кадам, занаш мега чӣ монди? Мега хутик. Ба мега эй девона ҳами хутик 6 моҳ пас бо Хар мешава. Шаҳзод Муиддинзода. Салому алайкум. Сози хуби акай Муҳаммад. Алайкум салом. Шукр Аҳмад браҷон. Ирфон Бобонизомов. Салому алайкум. Алайкум салом. Асадуллоҳ. Саломи мара ба сари дашт имена ба 104 расон. Муҳаммад Давлат. Ассалому алайкум акай Шарипов. Алайкум салом. Нурали Ҳасанов. Салому алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. Саломи мара ба братам Муини Қурбонов расон. Видеода гап нест акай зинда бош. Саломат бош брат. Бахшиддин Шафиев. Ассалому алайкум акай Муҳаммад. Алайкум салом. Гап нест да видеот ва да худат ба пеш. Саломат бош браҷон. Комрон Қурбонов. Салом акай. 8 лайк, 20 просмотр, 2 комментарий айма. Бош брат. I love Allah HD. Ассалом акай Муҳаммад. Алайкум салом. Барселона Месси. Салом мара ака ба бачаҳои балҷувон расон. Идибек Алиев. Салом акай Муҳаммад. Алайкум салом. Саломи мара ба бачаҳои Чапаев расон. Шаҳраки Қурғунтепа.